бо саломи дигар бора ба бинандаи азизи радио Озодӣ ва ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо моро гӯш доранд ва гӯш ба садои мо медиҳанд. Шалои Гулхоҷа ҳастам ки даъват мекунам аз ҳамаи шумо сархати муҳимтарин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро бишнавед ва хабаргузоришҳое ки қарор аст баъд аз камтар аз 3 соати дигар дар пахши мустақими барномаи хабарии радиои Озодӣ ки дар Озодӣ видео YouTube пахш мешавад тамошо кунед. Хуб, шурӯъ аз он мекунем ки муноқишаи навбатӣ дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон рух дод ва Кумитаи амнияти Тоҷикистон дар ин маврид аллакай аксуламал нишон додааст. Ин дафъа марзбонони қирғиз сарбозони тоҷикро лату кӯб карданд. Тибқи иттилои дарёфтӣ, ҷанҷол аз он шурӯъ шуд ки диру шаҳрвандони Қирғизистон мехостанд ба қаламравии Тоҷикистон ворид шуда молу колои худро ба фурӯш гузоранд. Аммо марзбонони тоҷик монеи онҳо шуданд. Баъдан қазия чӣ ранг гирифт, тафсилотро дар барномаи хабарӣ бароятон хоҳем гуфт. Мақомоти Тоҷикистон бо гузашти 2 ҳафта аз борону сел зарари расида аз онро ба сокинони вилояти Хатлон эълон карданд ва бояд гуфт ки зарар чандон кам ҳам нест. Мо дар барнома барои шумо дар ин бора тафсилот медиҳем ва ҳамчунин мегӯем ки ба мардуми бехона сокинони эҳсонкор хӯрок ва ифтор медиҳанд. Ҷосус ва ё хабарнигор Москав журналисти украинӣ Роман Сушенкоро ба муҳлати тӯлонии зиндони низомаш сангин ҳукм кард. Дар ҳамин ҳол Киев ва фаъолони ҳуқуқ ин ҳукмро дорои ангезаҳои сиёсӣ меноманд. ба Тоҷикистон тухми мурғ ворид накунед. Ин аз талаби Тоҷикстандарт аз ширкатҳо. Сабаби манъи воридоти тухмдар чист ва кӣ аз он фоида мегирад? Мунтазир бошед, дар ин бора суҳбат хоҳем кард. қоидаи нави вазорати маориф ба хориҷият танҳо бо иҷозат. Вазорати маориф тақозо дорад ки мин баъд ҳама сафарҳои дониҷону хонандагон, кормандони маориф ва олимон бо мувофиқаи онҳо ва ҳукумат сурат бигирад. аммо муҳассилин мегӯянд набояд ҳуқуқҳои онҳо дар ин замина поймол шавад, зеро онҳо дар кишвари демократӣ зиндагӣ мекунанд. Ошиқ бошед, аммо на мисли хирсҳо. Дар вилояти Хатлон 2 хирси наринаи нохунсафед ҳангоми занозанӣ барои ҳамсар аз баландӣ афтода ҳалок шуданд. Занозании онҳоро шикорчиёни маҳаллӣ наворбардорӣ карданд ва агар шумо ҳам мехоҳед дар ин бора бештар бидонед, пас моро баъд аз 3 соати дигар дар пахши мустақими радиои Озодӣ мунтазир бошед. Озодӣ видео канали махсуси мо дар YouTube аст ки барномаи хабариро пешниҳоди шумо мекунад.